ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хӯросон, фермаи зотпарварии Саодат дар ноҳияи Хӯросон. ҳаминҷа бародаро хеле ғуноҷинои фурӯшшуда сементалои тоза пародоршон, фақат сементалои тоза. балечкои сементало ҳаракат мекунем. Ин видеоро ҳатман зотпарварӣ машғул ҳастанд, ҳатман роӣ кунем видеоро. дар давоми видео ҳозир ҳамаи маълумотоша метем, синни солаш, буғузи қисириш, нарх навош, ҳама тарафа ба шумора маълумотоша метем. Видеоро нагзаронда то охир ҳамаи маълумотошона бигирем, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем бародаро. навшамо наворо сар мекунем. Якум масъалаи саломатиш, хӯрдан саломатӣ иншоалло ҳама тарафа 100%. бисёриё медонанд ин фермара, фермаи боварӣ, зотошон тоза, хуни тозаошон тоза парода, сементалои германскӣ. ҳамин ғуноҷинои қисир сар кардагӣ, хоб синни солошон ай 6 моҳа то 1 солаву 4 моҳора будааст бародаро. даруншон ғуноҷиношам ҳаст, биғзошам ҳаст. хоб айни бордор шидан, вақти бордор шидан омодагишам ҳаст бародаро. хоб асосан барои мол кардана. чӣ хел гуфтем, хӯрдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад. ӯ парада ҳозир буқачаҳошам ҳаст, ваёшам ба қадри имкон навор карда ва шуморо нишон метем. бародаро лайку аёд набурояд. бисёр бародаро хоҳиш мекарданд сементалои тоза барои мол кардан ёфта битем гуфта шахсан занг мезаданд бисёр касо. мана акнун ҳаракат кунем бародаро. мана фақат харидорои аниқ. рақамҳо дар рӯи экран мешавад бародаро. телефон, ватсап қатӣ ба ҳузур алоқа биромадан мегирем. ҳозир ай пеш як бор мегирем, бо ай дрон диромада ба шуморо нишон метам. хушрӯ карда ҳамаша тамошо мекунед. хеле майдатарош ҳаст. калонтар дар кор бошад, калонош ҳаст. ҷада бо 5-6 та буқачаҳо ҳаст. 6 та буқачаҳо. балечки буқо боша, ина буқоам ҳаст. ино ҳам ба фикрам ки ҳамо 6 моҳа, 7 моҳа, 8 моҳа ҳам хел айвай зиёд нест. мана якташ калонтар буда, дигарош манам хел размер. ҳозир мо бо айдрон диромада ва шуморо ай қафошам ба қадри имкон нишон метам. хоб дӯстони азиз, ина айдрони молҳо диромадем. акнун майда майда ба қадри имкон ай қафошон сиёмка мекунем. ана инош калон калон биғзошам ҳастай бародарон. биғзошона бо худшон медонанд. шумо да агар ки омаден ҳамҷа нишон метиҳад кадомиш чанд моҳа биғз. ҳамаш ино документатсия қати запис қати мераванд. ҳама чизаш аниқ айда мақсад. хоб я масъалаи дига бародаро, касоне ки ҳамин зотҳои тоза шакофта гаштен, ҳаракат кунен, омада бовар кунен, агар ай ферма ҳама вақт мол гирифта наметавонем. кай ки ҳам хел яки моментҳо мешаванд, мефурӯшанд. ҳамин вақт ҳаракат карда бигирем барои молкунӣ. мол хеле ҳастайда бемалол омода интихоб карда гирифта метавонед. ай ҳамин тозаош германский мепурсем ку, тоза германский сементал дар кор, ғуноҷиниш дар кор, биғзиш дар кор, арзонтараш дар кор мегӯем. ина марҳамат муроҷиат мекунед ай номи канали мо. иншоалло ки муомилаи хуб карда арзон карда метиҳад.
рақамҳоро мемонем, беmalol муроҷиат карда мегирен, ҳам WhatsApp, ҳам прямой. Чӣ хеле ки маъқулайтона. Мана ушош машаллоҳ ноҷиной. Якем белайк тамошо накунем бародаро. Ина такрорам боша мегум, иам моментай ҳаракат кунем. Харидорӣ кунем бародаро. Тозаша миёвен, неки ҳама вақт не. ҳозе ки имконият ҳаст, инаи тозаош бигирем. Суп сурхш дар корай, кам тархай зарчопш дар корай. Бобанаи сиёҳ аловам фурӯшиай ба фикрам. Ва ёра бо арзонтар метия ба фикрам. Шумо бо омода интихоб карда мегирен любой тиша. Кадом намудаш маъқул боша. Нархҳошон сар мешавад бародаро, ай 20 000 сомонӣ то 35 000 сомонира. Бу 35 000 сомонаш ва ё чиам буғзошам бародаро. Анаи сиёҳ алав, анаи карпату дигарош нархода дохил нест. Ино арзонтарай. Бо каси да ино маъқул боша, иноро арзонтар карда метиҳад. Ин нархҳо фақат барои симентало. Сименталои тозаша, лекин 100% гарантиш қатӣ. Анами сиёҳ алав галштенай. Инош симентал. Ай барам хе гаштаношо тамошо кунем, ай манзараро бинем. дӯстони азиз, ҳамин гуфтан аёд баромадаи ҳамаро идои гузашта қатӣ ҳамин рӯзҳои ид ягон видеоам дигаам надоштем. табрикам карда натонистем. Акнун фурсат расид, ид гузашта бошадам. идои гузашта қатӣ ҳамаро касе гирифт барака ёва. хонатон пурри гову мол шава, фақат говҳои хушзод зотӣ. ҳар каста насиб куна. оғул мол насиб куна ҳамада. خب ҳозир наёрам ма пештар мерам, бо сёмка мекунам. ина рафтем. خب инорам ай пештарак бинен. ҳамин мақсади мо нишон доданай, вазифаи мо нишон доданай. ҳамин харидоро хушро бинан, ин молоро хел шушта тоза карда тайёр карда вай кардаги нест. ҳам чӣ хеле ки ҳаст, ҳамҷа мана тагошона тоза карда меистанд. Тагоша ина вай алафала парфтагӣ. баъд касоне ки мепурсанд боду ҳавои мода мутобиқ ҳастанд ё не, ино 100% мутобиқанд бародаро. барое ки ино мумкин баъзеёша очаҳошонам дар ҳамҷа таваллуд шудагӣ боша, худшон ку 100% дар ҳамҷа таваллуд шудагиай, 100% иҷа мутобиқ кардагиянд. мутобиқай ҳамаш бародаро. шумо бо дили пур харидорӣ кардаам мегиред. мана ба ҳузур харидорӣ мекунем, иншоалло молои зур мешаванд. хуб дӯстони азиз, дар ҳаминҷа навора ҷамъбаст мекунем. касе навора то охира то ҳаминҷаро тамошо кард, рақами 75 бинависен дар комментарӣ, чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. иншоалло ки қариб 75 000 расидем. ҳар яктаи подписчики мода миннатдории худро мерасонем барои дастгирӣ. خب از کانال دور نشوید، ویدیوهای زور حالی ای پیش لایک و ایاد نبرویا کسی گرفت برکه یا برادرو هم مده برای کار سلامت باشین.